салом дӯстон, имрӯз ба шумо формулаи SumProiseро мефаҳмонам бо забони англисӣ SumProduct. ин барои андозро осонтар ҳисоб кардан. ҳозир якум роҳашро ба шумо нишон медиҳам. менависем баробар миқдор зарби нарх зарби фоиз, яъне аз 4 кило помидор мо 4 сомона 80 дирам андоз бояд супорем. инро ба поён ставид мекунем бо воситаи Ctrl D. баъд сума менависем. ҳамаи ҳуҷраҳоро интихоб мекунем. аз ҳамаи маҳсулотҳо ҳамагӣ 81 сомону 15 дирам андоз месупорем. роҳи осонаш ба воситаи формулаи SumProise менависем дар инҷо Sum табро зер мекунем. баъд ҳуҷраҳои лозимаро интихоб мекунем. миқдор нуқта вергул, баъд нархҳоро нуқта вергул ва баъд фоизро нуқта вергул. Ентерро зер мекунем. чӣ қадре ки дидед, ин сутун ба мо лозим нест. ҳама инро дар як ҳуҷра ба мо нишон дод. агар дарс ба шумо писанд омада бошад, тугмачаи лайкро зер кунед, обуна шавед, ба рафиқонатон фиристед. саволҳо бошад дар комментария нависед. дар амони худо.